салом занҳои азиз, хушомадед ба канали мо. Пеш аз видеоро сар кардан гуфтанӣ ҳастам ки ин видеои мо танҳо барои занҳо аст. Ман 1-2 ҳафта пеш дар влогам ҳамин воскаплав харидагиманда нишон додам. Занҳо бисёр саволҳо доданд ки чанд пул аст, куҷо гирифтед, чӣ хел бе ҳамин воскаплав ҳам воска масалан плиткаваю микроволновка гарм карда мешад, неми корфармуда мешад ё не. Ҳамин хел саволҳо бисёр доданд. Камтар хостам имрӯз ҳамин хел обзорча кунам. ба фикрам ҳамаи шумо медонитон воск чист, воскаплав чист. Воск ҳамун таблеткае ки об мешад даруни манамин аппарат ба номи аппарат воскаплав. Воск барои мо барои мӯйҳои изофиро гирифтан лозим аст. Масалан qosh, мӯй лаб, чини пеш qoshчинаку вай ки мечиндим, чӣ буд вай номаш, риштаки ресмон ки мечиндим. ҳозир qoshчинаку ресмон в тренди не аз мода рафтагӣ. ҳозир манамихе воску воскаплав ваянда моддаанда манаин воск таблетка боин аниман мидови бӯи миёд мекунад. Ман ин аппарата мондам, гарм шуд. Ҳозир худам ба мувофиқиша мерезам. Тақрибан нисфи ҳамун пачкае мерезам. Ман пачки майда харидам. Намедонам, ба фикрам агар хато накунам 150 грамм 100 грамм ҳаст ин пачкава. Камтараша мерезам, нисфаша. Ва якум бор вақте ки ҳамин хел воскаплава мемонеду воски нава мерезид вай мешад камтар бисёртар пойда истода натон дар кор. Барои об шуданаш намедонам тақрибан 20 минут ҳамин хел ним соат 20 минут. Баъд вақте ки дигар рӯзҳо истифода мебаред аллакай об шудагӣ неки баъде ки мекушед шах мешад, ҳамин хел шах шуда мемонаду тез об мешад. ҳозир ман рехтам, пойда меистам. Вақти об шуда наша барои ки шумо нишон медиҳам. Манаин палочкаҳое ки ман харидам, одноразовые деревянные палочкаҳо 100 донаш 122 рубл. Размераш ҳар хел. Ин калонаш майдаш ҳаст, бо аз ин ҳам майдаш ҳаст, нӯгаш тезаш ҳаст ва аз манаин дасти манагӣ калонтару аз ин калон майдатар, яъне миёнаш ҳаст. боз манаин хел намудаш ҳаст. намудҳош бисёр, кадомаш барои худатон удобно бошад ҳамин хелакаша мехаред. асосан вақте ки qoshчинҳо вай мехаранд ҳама намудаша гирифтанашон дар кор. ин ҳамон гирди воскаплав мемонед барои ки ҳама ҷова нарезад, ифлос нашавад, наолад. ҳамин вақти гирифтосагинда худи ҳамо асал бо ин кашола мешад воск. ва барои ҳамин ин кардона мегирид, мепартоед. Воск об шудааст ҳозир ҳамин хел оҳиста оҳиста. Ман пойда истодиам. Якум бораш душвортар. ҳозир нишон медиҳам чӣ хел мешад вақти об шудагишанда уже. боз як саволи шумо ва ҷавоб. Бе воскаплав воска ман корфармуда масалан дидам, плиткавиам гарм карда дидам, микроволновкавиам. Микроволновка вақте ки гарм мекунед тарелкаи ҳамон чини мегӯем лозим аст. вақте ки гарм мекунед ё аз ҳад беҳад гарм мешад ё баъзе ҳамон мо байни серединкаша ёфта наметавонед. вақте плитка гарм мекунед ягон чизи алюмин дар кор, ҳамон ва оҳанин дар кор ва ҳамон определённый градусе ки мова лозим ҳамонаша намефаҳмем. барои ҳамин душвор мешад. Бе воскаплав вообще-то дигар ҳамон микроволновкаи плиткава кор фармудан душвортар. занҳои азиз, вақте ки истифода мебаред об шуд, аввал болои дастатон ба вай карда бинед молида. агар гарми бад набошад баъд рӯятон ба молед, чунки вай шуданаш мумкин, сӯхтанаш мумкин. манамин хел уже об шудагӣ ҳолаташ манамин чиста асал боин. воску воскаплава метавонед аз интернет-магазинҳо харид, яъне Wildberries Озон. аз ҳама нархи арзон Wildberries-анда фақат скидка ҳамин аппарати воскаплав Pro Wax 100 аз ҳама нағзаш
метавонед барои худатон агар хонатон бошад, салонатон набошад, метавонед ҳамон 500-600 рублиша заказ кунед. Манам ҳамин халакша заказ кардам ва воск бошад вобаста ба граммаш қимату арзон. 100 граммашам 150-200 рубл, 1 килогиш ҳамон 1000 рубл. агар 1 килогиш гиред вай чандин вақт мерасад. инам интернет магазин ҳардушам заказ кардам, вале магазинои ҳамон профкосметик ҳамхе магазинои тарафотонанда шаҳротонанда пурсед, лекин ман бисёр магазинои пурсидам, нархаш қимат ҳамон провакс 100-1200 рубл месад. ман 550 рубл ба фикрам гирифтам. барои ҳамин беҳуда сарф накунед, лучше 5 рӯз бояд ҳамон валбериспа заказ карда. палочкаҳоям аз ҳамон интернет-магазин метавонед заказ кунед, ё ин ки аптеканда мумкин ҳаст аз аптека гиред. нархаш средний. нуқтарози тарзи кораша нишон медиҳам. мана даргиронди ҷам ва ҳай минимум ҳай максимум ҳай. мана хел нав мондагӣ бошед, аввал менеҷашба мебиёред максимум баш то гарм шавад. баъд вақте ки уже гарм шуд, мана инҷава камтар миёнтарашба оварда мемонед ки ҷудо ҳам гарми бад нашаваду насӯзонад. мана михе об мешад. баъд хостам мана ин палочкаҳои нишон диҳам. мана ихе палочкаҳо размери ҳар хелаша ҳамон магазинои косметологиянда мефурӯшад. профкосметику ҳамхе ҷонда намедонам аптекандиам шавад дар кор ба фикрам. барои қош мана ин аз майдаш лозим аст ва агар шумо ва калонаш лозим бошад, мана ихе калонаш мегиред. боз аз майдаш калонтару аз мана ин калонаш майдатараш ҳам ҳаст, миёна. масалан фарз кардем мана ин қоша, мана михе ваи аз ҳама палочки борики мегиред, сразу мехе вай мекунед, кругчақ мезанонед, чунки агар гирон агар ихе кунед, мана ихе ин давомаш вай ресмон боин чизе шуда мегирад. мана ина бинед, ба фикрам маълум кам мерава. ресмон боин омда мегирад, ҳама ҷоа мечаспад. барои ҳамин ҳамту мегиред, кругчақ мезанонед, мана ихе тез вай мекунеду тез мемолед ҳамин ҷои лозим мешва ва где-то 5 секунд 7 секунд меистед. мана хел бо ҳамин ҷашн меканеду мана болош биям ҳамин хел мегиред, чақ мезанонед. фақат бохабар шудан дар кор, он ҷое ки лозим нест бехабар ва нафуроида. баъд эҳтиёт шудан дар кор, ҷое ки қош нею миҷава агар часпад, миҷава агар зе шавад, ҳамроҳи миҷатон кашида мегиред. мана где-то 5-6 секунд ба шах мешад. аввал мана хел сараша чизе мекунеду баъд канда мегиред. бо якбор нишон медиҳам. хе мегиред, чақ мезанонед, чтоб ваяш набошад ресмонаш. мехел кораш ва масалан мобайни қош ба бисёр занон мобайни қошашонам ва мечинанд. мобайнаш ба мана мехе мемонед. камкак мепоид где-то 5-6 секунд канда мегиред.